Garaj точка тайёр бизнес фурӯхта мешавад. Бо диққат то охириша тамошо кунед. Инҷа бардору клиника мешавад ва стоматология ҳаст. Мошинаро бинед чӣ қадar одам бисёре. Тобистон бо мороженое кунед мешавад. Шу тарамондагӣ. То медароед инҷа 3 та стол ва 12 ҷои нишаст дорад. Ва инҷа кухня ҳама шартош ҳаст. Газ плита, тест тайёр кунеда мешавад, овқот кунеда мешавад ва инҷа кладовка дорад ва мана ин поликода метавонед ягон чи продукта монда буфурӯшед мешавад. Инҷа клиникаи шахсӣ, берун ба як стоматологияи калон аст ва поёнтар банки Тинкофф аст ва гирди атрофи ҳамин ошхона стройкаҳо ҳаст. Чанда дом сохтааста, яъне одам хулоса бисёр мешавад. Ҳозир дар Рамазон ин кор накарсода ҳамин помещение фурӯхта мешавад бардоро. Нархи ин кухня 50 000 сомон. ин аренда мегирад, яъне тайёр ҳамин ҳама чиз мемонад, ягон чиза намегирад, ҳамаш ҳамин селикон мемонад. Шумо мегиред 50 000 сомонда мегиред, баъд 2 моҳ бепул аренда наспорида кор мекунед, баъди 2 моҳ арендаторкати договор мекунед. Манзил шаҳри Турсунзода, 3 микрорайон, мана ин стоматология. Инҷа парфирни завод мешавад. Бари клиникаи Мадади Сино.